روز 12 январи соли равон бинобар барфи шадид ва тармафароии зиёд ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиёт дар роҳи автомобилгарди Душанбе Чаноқ муваққатан манъ гардида буд. сарфи назар аз барфрезӣ ва фаромадани тарма, кормандони филиали ширкати саҳомии Innovate Raul Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои махсус роҳро аз барфу тарма тоза намуда, имрӯз ҳаракати ҳама намуди воситаҳои нақлиётро таъмин карданд. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. сабаби муваққатан манъ шудани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар роҳи Душанбе Чаноқ дар ин фасл чун ҳамешагӣ бориши барф ва фаромадани тармаҳо. ҳарчанд дар ин масир рӯзи 13 январ тармаҳо пурра бартараф ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт таъмин карда шуд, ҳамоно кормандони филиали ширкати саҳомии Innovate Raul Solutions Ltd дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои махсус роҳро аз барф тоза ва бо маводи зидди лағжиш коркард мекунанд. ин кор дар ҳоле сурат мегирад ки бориши барф беист ва хатари тармафароӣ ҳам зиёд. давоми ду рӯзи охир танҳо дар ин масир зиёда аз 20 тармаи хурду калон бартараф ва барои пешгирӣ аз яхбандӣ ҳамзамон масофаи зиёди роҳ бо маводи зидди лағжиш коркард карда шудааст. мушкилӣ асосан дар километри 4873 мавҷуд аст ки дар фасли зимистон тармафароӣ ва бориши пуршиддати барф дар ин минтақа хеле зиёд ба амал меояд. дар маҷмӯъ имрӯзҳо дар аксар қитъаҳои роҳи Душанбе Чаноқ барф баланд буда, барои таъмини саривақтии ҳаракати воситаҳои нақлиёт роҳбарияти филиали ширкат, масъулони вазорати нақлиёт, раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилӣ ва кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақа қарор доранд. масъулони ширкат мегӯянд дар ҳолати зарурӣ, хусусан дар вақти барфрезии зиёд ва фаромадани тарма, маҳдуд кардани ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар навбати аввал ба бехатарии ронандагону мусофирон рабт дорад. ёдовар мешавем ки дар гузашта масъулони филиали ширкат барои бемушкилӣ сипарӣ намудани фасли зимистон омодагии худро ҳамаҷониба арзёбӣ карда буданд. аз ҷумла таъкид гардид ки барои фаъолияти ҳамаҷонибаи кормандону техникаҳои филиали ширкат дар самти нигаҳдории роҳ 18020 тонна маводи зидди лағжиш, 273000 литр сӯзишвории дизелӣ, 3345 литр равған барои нақлиёт, зиёда аз 100 чархи воситаи нақлиёти махсус гардонида шуда ва ба қадри зарурӣ сару либоси зимистона захира карда шудааст. ҳамзамон техникаву механизмҳои ширкат ки беш аз 200 ададро ташкил медиҳад, дар ҳолати корӣ қарор дошта, айни замон теъдоди бештари он дар минтақаи варзоб барои тоза кардани роҳ аз барф истифода мешавад. анҷоми ин кор имкон медиҳад ки нигаҳдории роҳ дар сатҳи хуб ва сифати баланд амалӣ гардида, ҳаракати муназзаму бехатари воситаҳои нақлиёт дар фасли зимистон таъмин карда шавад. Абдуваҳоби Абдусаттор, Собири Абдурозиқ, Баҳрдини Зоир, Фирдавси Бобуназар, роҳи Душанбе Чаноқ барои барномаи ахбор.